Ассалому алайкум. Ман ҳамин видеоро барои бачаам мемонам, Абдуллоҷон. Абдулло, дар куҷое бошӣ, як бор алоқа да биро. Ман Тоҷикистон омадам тура кофтанӣ, 5 моҳ шид, ту на занг мезанӣ, на хаттай, на хабартай. Маро отдели ҳамун Сарбанд файрод карданд, барои ту пурсидам. Ман гуфтам, ман намедонам, дар Россия. Ту дар куҷоӣ, Абдулло? Дар куҷое бошӣ, занг бизан. Ҳамин номерои Тоҷикистонам ҳаминҷа кор мекунад, бачаам. Чӣ баи хеле кадесаӣ? Чанд қадар гапу хабарҳо, ки ту дар Турсия рафтаӣ, мегӯянд милисои шаҳри Сарбанд. Гуфтам, бачаи ман дар Россия. Алоқа да биромада, ҳичи дар кор нестай. Занг биза, дар куҷое бошӣ. Гуфт, ман ҳаминҷа даем, хотири мо ҷамъ шава. Гуфт, ҳар рӯз хона милиса рафтесай, чата файрод када пурсидесиян, момата файрод када пурсидесиян. Инсоф дорӣ, бачаам, дар куҷоӣ охӣ? Алоқа да бирои, хеле нака, Абдуллоҷон. Ман ҳамин видеоро барои ҳамин мондесам туда, ки куҷое да бошӣ, алоқа биро. Бачаи ман Тиллоев Абдулло ном дора. Бачаҳо, соли таваллудаш 1999. Дар куҷое ки дидем, ҳоли суратҳошам мемонем, бародаро. Ҳамин қадар хабар битем, ки мисол бача дар ҳамин ҷай. Неки ту чӣ кор кардеси, Абдуллоҷон? Ай Худо битарс. Фикри моро ҳам бикӯ. Як ҳафта моро отдели Сарбанд файрод карданд, пурсупос карданд. Мо гуфтем, ки дар алоқа нестай, мо ина нафаҳмидем. Дар ҳамин зимистони хунук ай одами мусафед дар ҳаминҷа азоб кашида, ҳамин Питер даём пеши акай Акбарат омадам, ҳамин ҷоеда ки ту будӣ. Неке ту нестӣ. Ту ба гапи кӣ рафтӣ, бачаам, куҷо рафтӣ охӣ? Як бор алоқа кӯ. Тоҷикистон омадам тура кофтанӣ, 5 моҳ шид, ту на занг мезанӣ, на хаттай, на хабартай. Маро отдели ҳамун Сарбанд файрод